таҳдиди хуруҷи коронавирус дар ҷаҳон мақомоти бозорҳои Тоҷикистонро водор кардааст, ки ин маконҳои тиҷорату серодамро яке пайи ҳам дезинфексия ва ё безарар гардонанд. мутахассисони маркази ҷумҳуриявии дезинфексияи профилактикӣ дар ин шабу рӯз хеле серташвишанд ва мегӯянд қабл аз ҳама маконҳои серодам ва осебпазирро безарар мегардонанд. маҳлули дезинфектантҳо якчанд гурӯҳ мешавад. Аз он ҷумла мо ҳозир истифода мебарем маҳлули алмадезро, ки бар зидди вирусу микробҳо ва бактерияҳо истифода бурда мешавад. таъсирнокии он фақат бар зидди антисептика мебошад, бар зидди ягон намуди хирока, бар зидди инсоният зарар надорад. масъулони бозори сафарёни душанбе мегӯянд, аз замоне ки хатари хуруҷи коронавирус дар ҷаҳон афзудааст, аз мақомоти идораи санитариву беҳдоштӣ дастур гирифтанд, ки ба тозагӣ ва безараргардонии бозор ва нуқтаҳои тиҷорат таваҷҷӯҳи хос зоҳир карда ва назоратро пурзур кунанд. ҳама рӯза чорабиниҳои дезинфексиониро саҳар соатҳои 6:30 пеш аз саршавии кор ва баъд аз рафтани соҳибкорон чорабиниҳои дезинфексионӣ гузаронида мешавад ва ба соҳибкорон ҳама рӯза мониторинг гузаронида мешавад дар бораи фаҳмондадиҳии чорабиниҳои санитарӣ. фаҳмондадиҳо ҳама рӯза мешавад. соҳибкорон мегӯянд, аз хатар ва таҳдидҳои коронавирус махсусан дар маконҳои серодам ва осебпазир огаҳӣ доранд. дар зимн бариоят кардани қоидаҳои санитариву эпидемиологӣ таваҷҷӯҳи хос доранд. барои ҳамин мо ҳам аз одамоне ки аз мо харид мо аз вайҳо эҳтиёт мекунем ва ё аз мо эҳтиёт мекунанд, ҳаминра дараҷаи аввалин дараҷа мешуморем. мақомоти идораи беҳдоштӣ мегӯянд, тадбирҳои безараргардонӣ ва ҷилавгирӣ аз паҳншавии коронавирус дар аксари иdoraву муассисаҳои Тоҷикистон дар ҳоли роҳандозист. аз ҷумла дар як нишасти хос дар душанбе бо иштироки намояндагони Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ва вазорати тандурустии Тоҷикистон нақшаи вокуниш ба ҳолати фавқулода дар робита ба коронавируси навъи COVID-19 дар Тоҷикистон дар ҳоли таҳия шудан аст. то ин дам ба хотири пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус дар Тоҷикистон масҷидҳои панҷвақтаву ҷомеъ баста шуда, таҷлили ҷашни Наврӯз ва ширкати донишҷӯёну мактабиён дар маршировкаҳо лағв шуда, мусобиқаҳои футбол бе иштироки мухлисон баргузор мешавад.